салом ба ҳамаи тамошобинон. имрӯз ҳаво барф задистай. Бинин аллакай ҷоҳои об шудагӣ бо пури барф шудан. Мо имрӯз мағоза мерем Нилуфар кати хариди маҳсулоти хӯрока. Шавҳарам гуфтанд ки бироин ман ҳозир мебиём, ҳолиам наомадиянд. Нилуфар аллакай пеши дарвоза рафта расидай, ҳама ҷоша тар кардай, ҳама ҷо ҳама хел барфе ки задестаю об шудестаю ҳама хел ҳама вай тар. аллакай маҳсулоти хӯрока тамом шуд. ҳоли рӯзи истироҳат хела ҳасту. маҳсулоти хӯрокаи мо тамом шуд. барои ҳамин гуфтам ки хай рафта хел чизҳои вай не фақат барои субҳона ман творогам хел чизҳо тамом шудагӣ. сметанаву творогу тухму баъд гуфтем хай Нилуфар кати мо як чарх зада рафта харид кунем. бисёр харид намекунем, кам. ҳамин хел мегӯем ки бисёр харид намекунем, кам харид мекунем, лекин мебинем ки як 5-6 ҳазор шудагӣ аст. ана дадаш омада. Чӣ ба дастона заминда заден? тамошобинони гиромӣ, мо мана ашандаем. Ман ана ҳамин намуд лубё мегирам ҳама вақт. нархаш ва боз ман дар инҷо якум бор як намуди дигар лубё дидам. мана хеле лубёи сиёҳ. комментарияда нависен кани ягон бор чашидагӣ ҳастен ё ки не. намхел лубёи сиёҳ мебошад. чорнои фасолной сондагӣ аст. намхел нархаш низ он қадар қимат не. касе чашидагӣ бошад комментарияда ҳатман нависен. ва боз ман хел наход мегирам. беҳад находҳои хуб ҳаст. на ҳамин дигар намудаш ҳамаш ба монанди гарох ҳастанд находаш. манҷида сафед. ман ягон бор айн нагирифтам. ва тамошобинони гиромӣ, шумо ҳамин чизо мехӯред ё ки не? нависен комментарияда. мана ролтон инҷода бо ман хел пюреҳо махел пачкою калондо пюре. ростика ман як бор ҳамин барои чашидан гирифтем. ҳамин хел бурда мусор партофтем шуда. умуман мазза надорадам, хел бемазза ки бинен ҷо хел инҷо бисёр интихоб. ман ҳама ҳамин танҳо ман инош манда маъқул ҳастанд, тамом ба мазза ҳастанд, тезаки зур ҳастанд. тамошобинони гиромӣ, имрӯз саҳар кати берун барф зада, ҳама ҷо пури барф, бо ҳаво гашта хунук. ҳозир ба фикрам борон задистай майда майда. ана мехел имрӯз хунук. Нилуфар истоман трезе пушум. имрӯз берун ҳаво гуфта мо Нилуфар кати берун набиромадем. ман камтар уборка кардам, ҳама ҷои тоза кардам ва танҳо мана ҳамин ранг кардагиҳои Нилуфар мондагӣ аст. ман аз тамошобинон маслиҳат пурсидам ки чӣ хел инҷоҳоя тоза кардан мумкин. бисёриҳо маслиҳат доданд ва танҳо ман як маслиҳатро нафаҳмидам, яъне равған кати гуфтан тоза кунен, тоза мешад. лекин афсус ки ман чӣ хел гум тез хеста ҳама хел равған кати ҳамаи ҳамина гуфтам тоза кунам ки афсус ки нашуд. равған катиам, атистон кати яъне лактоза куна катиам гуфтан. якум борадам карда будам, лекин афсус ки нашуд, ягон чиз кати нашуд. намедонам барои чи ин абоёда танҳо ҳамин пемалюксу шотка тоза мекунад. тамом мумкин ки равған мана ин ҷоҳое ки рост ҳаста, масалан абой нестанд, пластмассу хеле чизҳо ҳаста, мумкин ки тоза кунанд равғану атистон ҳам хел чизҳо. лекин афсус ки абоёя ҳичи кати тоза карда нашуд. танҳо ҳамин пемалюкс шотка ва ҳозир ман бошад ҳаминоя ҳаракат мекунам ки тоза шаванд. дар инҷо якта шоткаи калон гирифтам, то ки зубной шотка кати майда майда шакида наистам, барои он ки инҷода бисёри бадкашидагӣ ҳаст. ана ҳамин хел пемалюкс дорем мо. ҳозир ҳамин кати ман мекунаму ва ман инҷода якта бутулкачада об гирифтам. аввал об мепошам, баъд пемалюкс кати шотка кати мешӯем, тоза мекунем. ҳозир мебинем кани чӣ хел тоза мешавад ё ки не. ана ҳамин хел ман тоза кардам абоёра
ҳама ҷоша шотка кати, пемалюкс кати, шакида он қадар ҳам хуб тоза шудагӣ нестай, кам кам ҳамон рангош гӯем ҳастай, агар ки ай наздик хушрӯ аҳамияти агар ҳастай. Хай ҳамин қадар тоза шуд, ҳамин хел. Якум бора ман ҳамин хел тоза кардам, ҳамин хел шудан, дуюм бораам ҳамин хел кардам, ҳамин хел бо маълум ки камтар рангаш ҳастай. Хай асос он ки ҳамон кашидагиҳо ҳамаш тоза шуданд. Ман ин подоконникҳо бошад агар тоза бе ягон шотка ман ҳамин хел пемалюкс ва губка кати шуштам, тоза шуданд. Ҳамин хел. Бас дига он Нилуфар намекашин о? Ё бо мекашин деволода? Нет. Намекашин? Это даже была машина белая. Да, ана михел ҳама ҷо ҳозир тозаак хушрӯак, кошки то рафтана боз Нилуфар ягон ҷода накашад. Пешаи ҳама ҷое тоза кардан ҳама қаламошо мусур партофтам. Фломастерҳои афсус ки ягон чӣ кати тоза карда намешад, на спирт кати, на атистон кати, ҳичи кати тоза карда намешад. Ман ҳатто чизе ки ошхоная тоза мекунаму ванная тоза мекунам, ҳаваёяр низ пошидам, ягон таш тоза накардак афсус. Шумо гиҷо биромаден Нилуфар? Мана ёрдам ти омада Нилуфар. Тамошобинони гиромӣ, мехоҳам аз шумо як чиз пурсидан. Ки медонад кани чӣ хел ҳамин тиллоҳоя шуштан мумкин? Ман ҷода цепочка ҳаст, чала ҳаст. Ман мехоҳам ки ҳамино шушта тоза кунам, ҳам хел ранги мағоза барин боз яла қасди хушрӯ кунам, лекин намедонам ки чӣ хел шуштан дар кор. Ман ягон бор нашуштам ҳамин хел ай харидагӣ ва янгаҳои ман ҳамин хел оддии собуну ва зубной щотка кати мешуштанд, шона тоза мекарданд. Лекин ман бовар дорам ки бо дига хел роҳаш ҳаст. Барои ҳамин хостам аз шумо пурсидан ки медонад чӣ хел шуштан мумкин. Ҳатман дар комментария нависед. Нилуфар ин позиция нест. Ва дирӯз як тамошобини дигар ҳамин хел пурсиданд ки вай ангушпона кати вай шумо хамир мекунед, ин мумкин аст ё ки нест? Чӣ хел? Рост дига ман ҳамин шунидагӣ ҳастам ки агар ки дасти занда чала набошад, агар ягон чизи ҳарома расад, агар дасташ ҳамин хел ҳаром мемонад. Агар ки ангушпона бошад, агар ҳама вақт дасти зан ҳалол ҳаст мегӯянд. Барои ҳамин ман ҳама вақт дар дастам танҳо ҳамин чала ҳасту тамом. Аз сабабе ки ин ягон нигина, ягон чӣ надорад, барои ҳамин ман намегирамша. Ай нигинадороя ман умуман намекунам, ҳамин хел истодиан. Барои ҳамин хотир ки масалан дасти зан ҳалол ҳаст гуфта, ҳамин хел чалая намегирам ай дастам. Ва дар ин ҷо ман аллакай торт тайёр кардаистам. Видео кати ман торти тирамису мехоҳам тайёр кардан. Хела боз ман мехостам ҳамин торта тайёр кунаму, лекин ҳеҷ вақташ намешуд. Ҳамин рӯз ҳамин хел вақташ шуд ва ман хостам ки торти тирамису тайёр кунам. Торти тирамисуи бисёртар ана ҳамин намуд шириниҳо кати, ана ширинии савоярди мегӯянд шуна, бодамский пальчики мегӯянд шуна, ҳамин кати тайёр мекунанд бисёртар. Лекин ман имрӯз бисквит кати мехоҳам тайёр кардан ва аз сабабе ки ман қариб ки 500 мл сливки дорам ва 250 грамм маскарпоне, кремаш бисёр мешавад. Дар ин ҷо ман якта бисквити майдача кардани ҳастам ва аз зиёдти кремро бошад, ман ҳамин шириниҳо кати мекунам, яъне ду намуд, ҳам бисквит кати, ҳам ана ҳамин намуд шириниҳо кати тайёр мекунем, ҳамин торти тирамисуя. Шавҳарам аз саҳар кати гуфтам ки ана ҳамин хел шириниҳо гирифта биёред, ман тайёр кунам. Ин шириниҳо низ тайёр карданаш осон аст. Рецепташ ҳамин хамири бисквит мебошад, оддӣ ҳаст, ягон душворӣ надорад. Аз сабабе ки ман тафдон надорам, барои ҳамин ман харидам. Агар не ман мехостам ҳамин хел шириниҳоша тайёр карда, ҳамин хел баъд торташа тайёр кунам гуфтам. Нилуфар чӣ хел ромашкаҳои хушрӯ сохтаю, бо чӣ хел ахлаш гирифта наминои ромашка мегӯяд. Ой, молодец, Нилуфар, мана ромашка сохтаем. Вай, молодец, Нилуфар. Дута ромашка доштаем.
ромашкаҳош чӣ хел бисёр. Это красные. Мгм. Я даже не знаю. Очень такая. тамошобинони гиромӣ, дар охири влог мехоҳам ки ҳамин дамски пальчикоя тайёр кунем. Дар ин ҷо манам хела крем зиёдӣ кард, кофе зиёдӣ кард ва ҳозир тайёр мекунем бо ҳамин шириниҳо. ана ҳамин хел шириниҳои сабука ки резонак ҳастанд, ино хушк ҳастанд. ман дар ин ҷо анам хел кофе тайёр кардагӣ ҳастам ва ҳозир акнун ҳамин шириниҳоро ба кофе мезанем ана ҳамин хел ва мечинем. ана ҳамин хел торти тирамисуи мо тайёр шуд. Мемонем ҳатман каме дам гирад ва баъд мебуремша мебинем кане чӣ хел шуда. тамошобинони гиромӣ, торти мо низ тайёр шуд, яъне торти тирамису бениҳоят болаззат шудагӣ аст, ба мо беҳад маъқул шуд. Фақат ки вақте ки масалан агар ки тортро какао мепошед хубтараш кай он вақте ки торт тайёр шуд мегиред, масалан ба рӯи дастархон мегузоред, баъд какао пошед хубтар аст. ман какао пошида ба яхдон мондам, яъне ба холодильник мондамша 5-6 соат. ана ҳамин хел какао об шудак, ана ҳамин хел шуд, камтар хел сиёҳ шуд. хубтараш ки какаоро вақте ки торт тайёр ҳаст бурида мемонед, ана ҳамон вақт пошед, баъд хушрӯ менамояд боз ҳам. ана ҳамин хел ин торт ба фикри ман ба он шахсоне ки масалан коферо дӯст медоранд, шоколада беҳад нағз мебинанд, ҳамин хел какао, ҳамин хел чизо мехӯранд, маъқулшон мешавад. Фақат ки болошта какао он қадар бисёр напошед, мумкин ки на ба ҳама маъқул мешавад вақте ки болошта бисёри бад какао ҳаст. ва тамошобинони гиромӣ, ин торте ки бо шириниҳои дамски пальчики тайёр кардем, он қадар манда маъқул нашуд. барои он ки намедонам, бисёриҳо ҳам хел таъриф мекунанд, ҳам хел мегӯянд чӣ хел болаззат аст, чӣ хел аҷоибот зур ҳаст, лекин манда маъқул нашуд. манда бисёртар бо бисквит тайёр кардагӣ маъқул шудак. ин аз ҳадди бад, лекин ман он қадар бисёри бад масалан кофеда тар накардам, ҳам хел тар карда гирифтам мондам. лекин ҳамин хел ҳиссиёт ки мегӯй ки ҳамин дамски пальчикоя даруни об ҳамин хел 1 соат мондагӣ ҳасти беҳад вай ҳаст. чӣ хел гум тар менамояд. чӣ хеле ки шириниро дар чой тар карда мехӯри ку ана ҳамон хел. ва ин ҳатман болошта крем молидагӣ тамом. намедонам, манда маъқул нашудаг он қадар. умуман манда не бисёри одам маъқул нашуд хонаи мода. Нилуфар умуман нахӯрдак. шавҳарам дахай гуфтанд ки мехӯрам, лекин маъқул нашуд, дига накунен хел. ана ҳамин хел. хайрият ки ман торти тирамисуя якумаша бо бисквит тайёр кардам ки дар ҳақиқат манда маъқул шуд. боз ман дар фикри он будам ки хубтараш 2 пачка аз ҳамин шириниҳои дамски пальчики харидам торт кунам гуфтам. хайрият ки хел накардам, 1 пачка гирифтам ва ҳамон зиёти крем кати якта торти майдача кардам гӯям. ана ҳамин хел.